Светлана Урмбасарова. Сокинмани Гехай Ихтифо. Работаю у Музгори Махтаби Сезда, Махияи Бахш. Рахмат ба омадагитон, пурсидагитон, дахшат шид ҷада. Ба дахшат мо ҳилла биромадем, хонаҳо чапа шуданд. Лекин шукранаи Худо, аз он мо шукранаи Худо мегӯм. Ман гуфтам, тоқа қазо хӯмам. Ҳеҷ кас мара напурсад. Аталка дуда хуар надорум ман ҷада тоқаем. Дакуда ати ки соҳиби мара мекунад, ки мара ҷамъ мекунад. Омадам. Шав омад раиси ҳукумат Қурбон Юсупов. Ҳеҷ вақт мо намепардоем шуморо, мо дастгирӣ мекунем. Дилтека раҳмат ба ӯ. Саҳар нашуда умузгорои шӯбои маъриф ҳамаш омад пурсиданд. Валиев омад пурсид, маълима ҳеҷ вақт мо шуморо намепурсем дилгирӣ. Азизини ман, маълимаи худам Моҳрусор Сафарова, Дадабой Исмаил, Искандар Каюмов, ҳама омада пурсида рафтесам, ҳама дилтека дистам. Ман боварӣ дорам, бо мара намепартояд. Ҳеҷ вақт ман тоқагима ашутит накадестам, мара дилтека дистам. Раҳмат. Правительство омада ба вертолёт, 4 вертолёт ягон бор надида будем. Вазир омад, раҳмат буд. Мора дилтека, мо то 2 мода шумода соз карда ҳама чиза мерасонем, метем. Имрӯз полевая кухня омадан, овқот додан халқда, ов додан халқда. Мо ҳеҷ вақт фикр накардем, мо дашта мондем. Мора дастгирӣ кардем. Бо мегӯм раҳмат ба халқи Тоҷикистон. Утоқ додан, кровать овардан, койка овардан, палатка овардан. Чизи дар кор имконияташ қачи оварда додистанд, расондистанд. Бо гуфтам то пагара шокам меорем, аҷалам меорем, ҳамаш мешавад. Просто камтарак тоқатӣ. Лекин мо тақат мекунем. И дахшата дидем, ҳеҷ дигар мо гуфтистам ко муладар. Раҳмат ба халқи Тоҷикистон. Ман тоқа гуфтам, тоқа набудам. Мара чӣ мегаҳӣ дастгирӣ кардистам. Раҳмат.